тупчаҳкое ки дестему ҳамеёро мезанем, меғалтонем, пул кор мекунем. Барои пуломона гирифтан дар боло кеш аута интихоб мекунем. Салом ба ҳама, хушомадед ба канали мо. Боз як бозии нави дигар барои пулкоркунӣ дар телефон. Ссилка барои бозӣ дар поёни видео мешавад. Мегзарем ба таври пулкоркунӣ. Барои пулкор кардан плея зер мекунем. Як бори дигар плея зер мекунем. Бозии мо сар шида ва ин тупчаҳкое ки дестему ҳамеёро мезанем, меғалтонем, пулкор мекунем. Инҷа кабуд буромад, кабута дар ости кабуд мезанем, меғалта ҳамин хел, ҳамчи хел ранге ки дар ҳамиҷа десте ҳамин хел мезанем, ҳамеёро меғалтонем, пулкор мекунем. Биё ман ҳозир бозӣ мекунам, ҳамин раунда мегзарам ва биё мебинем кани чанд қад пулкор мекунем. 73 танга кор кардам. Як раунда бозӣ кардем, 73 танга кор кардем. Дар поён ҳамин значоки хоначаро интихоб мекунем, менюи бозида меоем ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. Чихеле ки дестем ман як бор бозӣ кардам, 20 бор 19 шид. Мо 20 бор бозӣ карда метавонем дар ҳамин бозӣ дар як рӯз. 20 бор бозӣ кардем, дигар наметавонем дариҷа бозӣ кунем. Аз тарафи дасти рост угли боло ҳамин значокро интихоб мекунем. Дариҷа бошад referral and earn. Ҳаминро интихоб мекунем. Дариҷа мо силкаро копировать мекунем, дӯстонмонро рой мекунем. Ҳар касе ба силкаи мо регистрация кард 5% кор мекунем ва срокш боша 6 моҳ. 6 моҳ ки гузашт срокш буд мешавад, дигар мо пул кор намекунем. Барои силкаро копировать кардан ин копироватро зер мекунем ёки share линкро зер мекунем, силкаро копировать мекунем, дӯстонмонро рой мекунем, бо дӯстонмон пул бисёртар кор мекунем. Мебуроем айҷа ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. Аз тарафи дасти рост угли боло ин сурате ки занҷабила ҳамира интихоб мекунем. Ҳозир ман 5 та занҷабил бирдагем, ҳамин чанд қадари бисёр шавад, пулкоркунии мо зиёд мешавад. Ҳар як раунде ки мо бозӣ мекунем, танга бисёртар кор мекунем. Ва 2 бор бозӣ кардагем, аҷа 5 бор бояд бозӣ кунем. Инҷа ҳозир 2 бор ки бозӣ кардагем, 2 нишон дагия. Плея зер мекунем, дариҷа метавонем бозӣ кунем, пулкор кунем. Биё плея зер мекунем, мебинем чӣ хел бозӣ ҳастем ва чӣ хел дариҷа пулкор карда мешавад. Як бори дигар плея интихоб мекунем. Дариҷам ҳам бозие, дариҷаро мо бозӣ мекунем, пулкор мекунем. Ва биё дариҷаро ман бозӣ мекунам, яъне мебинем чанд қадар пул дариҷа кор мекунем. Дариҷа чӣ хеле ки дидем мо 73 танга кор кардем ва дариҷа кани чанд танга кор мекунем. Дариҷа ман 103 танга кор кардам. Чӣ хеле ки дестед дариҷа мо бо пул бисёртар кор мекунем. Ва шумо метавонед ҳаминҷа бисёртар бозӣ кунед, барое ки дариҷа пул бисёртар кор мекунем. Аз тарафи дасти чап угли поён ҳамин значоки хоначаро интихоб мекунем, менюи бозида меоем ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. More game. Айҷа дигар номуди бозиҳо ҳастанд, метавонед шумо дигар бозиҳоро мустановка кунед, бозӣ кунед, пулкор кунед. Як чанд номуди бозиҳоро моро нишон додем ки мо метавонем ҳамиёро скачат кунем, бозӣ кунем, пулкор кунем. Маҳкам мекунем ҷара ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. Ҳолатое мешавад ки баъди ҳамин бозиҳо бо поёнашда ҷои YouTube аст, метавонем YouTube тамошо кунем, подписатсия кунем, пулкор кунем ва ҳозир ҳамин нест шида. Мегзарем ба таври асосӣ, яъне пулгирӣ. Барои пуломона гирифтан дар боло кеш аута интихоб мекунем. Дариҷа моро нишон додем ки дар кадом кашлокҳо метавонем пуломона бигирем. Пуломона метавонем дар кашлоки Coinbase, Lightning, PayPal бигирем. Биё PayPal-ро интихоб мекунем, мебинем кани минималкаш чанд қадар аст. Аҷа USDT ҳо мо дар USDT дар кора интихоб мекунем. Дар баланси ман 280 тангай ва поёнашда боша минималкаша нишон додагае ки 12000 тангай. Ҳамин шкалаи зарде ки дидест, ҳамин нав камтарак зиёд шидагае. Ҳамин полни то ҳанҷара пур шид. Мо уже минималкаро кор кардем ва метавонем пуломона бигирем. Агар ягон савол дошта бошед, дар комментария бинависед. Ман ҳатман дар саволҳои шумо ҷавоб медиҳам. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.